дар ҳақиқат одамои тағаддо рафтаистанд. Ман ҳар ҳафта 3 бор ба пасол рафта наметавонам. Ака одамое ки таги пошон ростанд хизмат мебаранд ё ки не. Бародар дар Тоҷикистон ниқоб кашидан ҷарима мекунанд. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдорои ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буданд ва мо баъзе комментарияҳоро ҷудо карда анамҳоро ози мехонему ҷавоб метаҳем. Аз сабабе ки бештари комментарияҳо дар мавзӯи рейсҳо, границаҳо, умуман парвозҳои чартерӣ саволҳо бисёртар буд, ба ҳамин хотир мо баъзеша ҷавоб метаҳем, чунки шахсое ки оиди нархи чипта ё ки оиди анаму рӯйхати рейсҳои чартерӣ суол дошта бошанд, дар омада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. Ва имрӯз боз як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ки як рейси дигар аз Қазоқистон, яъне аз Алмато ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтагиянд аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 9 июли ҳамин соли равон як парвози чартерӣ рейси махсус ба Алмато аз ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз мекунад ва муҳоҷирое ки дар уҷа дармондагиянд ба ватан баргардонида мешавад. Як чира хотиррасон кунем ки то ҳамин рӯз аз Қазоқистон зиёда аз 1500 нафар муҳоҷири дармонда ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шуд, яъне бо тавассути автобусҳо. Ва ин аввалин рейсе аст ки бо тавассути ширкатҳои ҳавопаймо, яъне бо ширкати Тоҷик Air ба Алмато парвоз мекунад ва ана ҳамун муҳоҷирое ки дармондагиянд ба ватан бармегардонанд. Ва шахсое ки барои номнавис кардан ё ки хичона ба қайд мондан муроҷиат кардани бошанд, ҳозир мо рақамҳои телефони анаму сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Қазоқистон ба шумо мегем. Анами рақамҳода занг бизанед, худтона ба қайд бигиред, номнавис кунед ки бе номнавис ё бе қайд ба ватан оварда намешавед. Сафорати Тоҷикистон дар Нур Султон, номери телефонаш +7 71 72 24 00 29 ва боз як рақами дигар +7 777 58 83 115. дар ана ҳамин рақамҳо дар тамос бошед ва худтона номнавис кунед то ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида бишед. Ма тоҷикум 0808 навистай. Салом бародар Сорбон Сафаров. Дар ҳақиқат одамои тағаддо рафтаистанд. Ман ҳар ҳафта 3 бор ба пасол рафта наметавонам номнавис карда. Ҳамира бародар гӯед да видеотон. Ина бародар да видеом гуфтум. Абдусаттор навистай. Салом. Саломи худованд ба ту бародар, як савол дорам. Як шахс аз пеши худаш беҳуҷҷат замини назди ҳавлигӣ савдо кардагӣ аст. ма мардум куҷо муроҷиат кунем ки чораша бинам? Прокурора гуфтем, участковирам гуфтем, ин вазифаи мо нест мега. Албатта дуруст қайд карда, вазифаи ваё несташ. Шумо дар ин ҳолат метавонем ба кумитаи замини ана ҳамун ноҳия муроҷиат кунем ва дар ин ҳолат агар баҳсҳои судӣ ки ба миён омад ва баъд шумо метавонед ариза пешниҳод кунем ба прокуратура. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. Фазлиддин нависай. Ассалому алайкум бародар. Дар бораи ҳамин ҷангҳо мегуфтӣ ки ҷавоно ҷанг мекунанд, корчазанӣ мекунанд ё ягон каса мезани, ягон ҷош мешиканад. Ҳамин чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад? Илтимос фаҳмон бародар. Дар ана чизе ки худат қайд кардӣ бародар, корчазанӣ яъне моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми 3 омадагӣ. Моддаи 237 дар бораи авбошия ва қисми 3 дар бораи ҳамие ки истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ дар ана ҳамин қуш мешавад корча, кастет, бита ва дигар чизҳо. Қисми 3-умаш аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Ва дигар чизеро ки қайд кардӣ, ана ягон каса мезани ӯ ягон ҷош ҷароҳати вазнин мегирад ё ки мешкана, дар ин ҳолат моддаи 112 то моддаи 116 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ана ҳамин мавзӯъ қайд кардагӣ. яъне барои расонидани зарар ба саломатии инсон ё расонидани зарари вазнин ё ки мезани дасташ мешкана ё биниш мешкана, дар ана ҳамин моддаи 112 то моддаи 116 ра
қайд кардагиянд кодекси ҷиноятида ва ҳатман аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. ҳолатҳои сабук боша агар ҷарима мекунанд. Аминҷон Абдуллоев нависад: салом акаҷон, ай Тоҷикистон рафта намешава ганда важна кӯдак ма мазаш нестем Москва дали чена кинен меган духтуро чхелӣ кинем акаҷон ягон маълумот медоден илтимос. Танҳо шаҳрвандои Федератсияи Россия метавонанд сафар карда. яъне ки агар шумо шаҳрванди Тоҷикистон бошен наметавонед ба Федератсияи Россия рафта. Салом Таҷикей нависад: ака одамое ки таги пошон ростанд хизмат мебаранд ё ки не ба хизмат бурда намешаванд ин нафаро. Исақов Асадбек нависад: каме сабр кинен иншааллоҳ ҳамаш хуб мешавад. И касалӣ дурӯғ нест. И ҳама авиакомпанияҳо минуста рафтестанд. Магар границаро фақат барои 8 давлат мекушоянд: Россия, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Армения, Озарбойҷон ва Монголия. Албатта ай бародармон дуруст қайд карда, на танҳо границаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки аз дигар ҷоҳо ҳам баста шудагиянд. Ӯзбекистон, Қазоқистон, Россия анами қариб ки 95% давлатҳо границаҳошон ҳозир баста шудагиянд. Дар тарафҳои Европа мумкин 5% ё 10% ҳамун шаҳрҳо кушода шудагӣ бошанд, лекин ҳавайёро ҳам бо қарор бовардастанд ки аз сари нав анами карантина ҷорӣ кунанд дар худшон. Шамсуддин Орифов нависад: салом алейкум бародар, ман билет гирифтам самолёти Ютерда 3 майда ба то ҳол нарафтаем меган. 21 июл мепара рост боша ё ки не, илтимос ҷавоб диҳед. Агар то 21 июла ягон қарор ки буброя мумкин парвоз кунанд, агар ки наброя и рейсҳои чартерӣ ки аз Россия ба Тоҷикистон парвоз мекунанд танҳо ширкати Somon Air ва Togic Air, яъне ки чиптаҳои Somon Air ва Togic Air метавонанд парвоз карда, дигар намудаш не. Ҷумабек нависад: бародар, дар Тоҷикистон ниқоб кашидан ҷарима мекунанд? Ин намешавад. Ниқоб накунӣ агар ҷарима мекунанд бародари азиз, яъне ти дар гаштугузор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб бигарди агар ба шаҳрвандони оддӣ 116 сомон ҷарима мешавад ва ба шаҳрвандони мақсад кормандои давлатӣ 290 сомон, яъне ки мутобиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ аз 116 сомон то 290 сомон ҷаримаи маъмурӣ пешбинӣ шудагист. Инак бародарои азиз, аз сабабе ки дар комментарияҳо бисёртар дар мавзӯи рейсҳо ва границаҳо ва парвозҳо чихеле ки гуфтем саволҳо бисёртар, ба ҳамин хотир мо саволҳоро камтарша ҷудо кардему ба шумо ҷавоб додем ва шахсое ки агар дар ҳамин мавзӯъ савол дошта бошанд хоҳиш мекунем дар омада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед. Ҳамин чӣ саволе ки ба мо пешкаш кардагем дар ҳамин мавзӯъ мо ба ҳама ҳамин саволҳо ҷавоб гуфтагем ва агар ҳамин мавзӯъҳо берун ягон саволҳои нав боша метавонед саволотона пешкаш бикунед. Дар барномаҳои оянда ба саволҳои худтон мо ҷавоб метиҳем иншааллоҳ. Дар канали Юрист CJ обуна шудана фаромӯш намекунем ва саволотона метавонед дар поёни видео ё ки дар Instagram ба ман равон кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.